На протяжении 3 дней прошел тренинг для молодых, начинающих, а также опытных журналистов о том, как освещать вопросы миграции в СМИ, независимо от формата и жанра. Инъикоси мавзӯи муҳоҷират, ки ҳамасола садҳо ҳазор сокинони кишвар барои дарёфти ҷойи кори хуб ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд, бисёр зарур аст ва дар тренинги серӯзае, ки Созмони байналмилалии муҳоҷират барои рӯзноманигорон доир намуд, тренерони соҳибтаҷриба ба рӯзноманигорон тарзи дурусти инъикоси воқеӣ ва содаву оммавии мавзӯи муҳоҷиратро омӯхтанд, то аз матлабҳо ва маводҳои рӯзноманигорон муҳоҷирони тоҷик тарзи дурусти ҳуҷҷатгузорӣ, тарзи муҳоҷирати қонунӣ ва ҳангоми рӯбарӯ шудан ба мушкилиҳо ба куҷо муроҷиат карданро пайдо кунанд аз маводи журналистон ва ин ва маводи онҳо ба ҳаёти муҳоҷирон таъсиргузор бошад. Я думаю, что такой тренинг, организованный Международной организацией по миграции, очень важен, своевременный для журналистов, потому что, помимо того, что мы должны объективно освещать информацию, нам еще необходимо научиться проверять информацию, достоверность, потому что сейчас очень много фейковых информаций на просторах интернета, и своевременные умения проверки – это очень важно. Для меня самой полезной частью этого тренинга было познакомиться с кругом журналистов и расширить свой профессиональный круг. Я думаю, мы будем пользоваться этим нетворкингом и распространять темы, которые мы узнали здесь.